Ба номи Худое ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракотуҳ. Падарон, модарони олиқадр ва бародарон, хоҳарони аҳли исломи ман. Банда бо хоҳиши як бародари аҳли ислом як ҳикояи дигаре дар бораи як модари меҳрубон барои шумо имрӯз нақл менамоям. Ва инро як бародар бо номи Ҳикматуллоҳ ба воситаи сомонаи Вайбер ба мо дастрас карданд. Ва банда вақте ки ин қиссаро то охир хондам, бисёр таъсир кард ва хостам ба самъи шумо низ онро бирасонам. Ва албатта, агар дар вақти гуфтани ин мавъиза агар ба хатогӣ роҳ диҳам, Аллоҳ таборака ва таоло маро мағфират кунад ва аз ҳамаи шумоён маъзарат мехоҳам. Як замоне модари нобиное буд. Аз ӯ як писар ба дунё омад. Дояҳо ба ӯ хабар доданд, ки фарзанди ба дунё овардаат бемор аст. Пас аз шунидани хабари бемории писараш, модар бо дили риш ӯро нигоҳбин мекард. Азбаски модар чашми бино надошт, ҳама меҳрубониҳашро нисбати писараш бо чашми дил ифшо мекард. Худованд малоикаро ба сӯи модар фиристод ва малоика ба назди модар омада гуфт: «Модар, Худованд як дархости туро қабул мекунад. Мехоҳӣ худат бино шавӣ ё фарзандат сиҳат шавад?» Модар гуфт: «Албатта, фарзандам сиҳат шавад». Малоика гуфт: «Модар, пушаймон намешавӣ?» Модар гуфт: «На, ҳаргиз пушаймон намешавам, фарзандам сиҳат шавад». Малоика даст ба дуо бардошт, фарзанди ӯ сиҳат гардид ва модар аз ин хушҳол гардида, фарзандашро бо чашми дил нигариста меҳрубонӣ мекард. Рӯз ба рӯз фарзанд бо меҳрубониҳои модар бузург шудан мегирифту модар аз ин хушҳолтар мегардид. Замоне фарзанд бар камол расид ва модар ӯро бо як ҷаҳон шодиву муҳаббат оиладор кард. Солу моҳҳо гузашт ва фарзанд пеши пои модар бо зонуи адаб афтода гуфт: «Модарҷон, чанд моҳест сухане дар дилам дорам, аммо гуфтанаш маро сахт озор медиҳад». Модар гуфт: «Ту ҷигарбанди ягонаи ман ҳастӣ, бигӯ асрори дилатро, ман ҳамаи дархостатро мепазирам». Фарзанд гуфт: «Модар, ҳамсари ман бо ту зиндагӣ кардан намехоҳад ва мехоҳам барои ту хонае бунёд кунам, то ки дур аз чашми ӯ зиндагӣ кунӣ, зеро аз нобиноии ту ҳамсари ман табъаш хира мешавад». Модар аз ин суханҳои фарзанде, ки бо чӣ қадар ранҷи нобиноӣ ба вой расонида буд, сахт озурда гашт ва ба фарзанд гуфт: «Писарам, ту ранҷ макаш, барои ман хона масоз, ман худам аз хона баромада меравам, ту бо ҳамсарат хушбахт бошӣ, барои ман кифоя аст». Модар аз дари хонааш, ки ба ҷуз аз ин фарзанди зандӯстдор касе надошт, баромада, бо чашми дил ба сӯи хонааш нигириста, зор зор мегирист, зеро аз хона дар берун аз канори фарзанди ягона дур мешуд. Он малоикае, ки аз ӯ ибтидо омада буд, боз омад ва гуфт: «Эй модар, боз Худованд як дархости туро мепазирад. Аниқ мегӯӣ, ки ин дафъа маро бино кунад, чун акнун баъди ин кори фарзандату ҳамсараш пушаймон шудаӣ?» Модар гуфт: «Ман ҳеҷ гоҳ пушаймон нестам ва пушаймон нахоҳам шуд. Ин бор ҳам маро шифо надиҳад Парвардигор?» Малоика гуфт: «Аз Худованд чӣ дархост дорӣ, модар?» Модар гуфт: «Мехоҳам Парвардигор ҳамсари писари маро инсони хуб, ҳамсари солиҳа гардонад. Имрӯз аз сабабе ки ман аз ин даргоҳ ронда шудам ва аз ин рӯ дар хона нестам, ки ӯро парасторӣ кунам, дар хона нестам, ки ӯро навозиши модарона кунам, ҳамсарашро ҳамсари бовафо гардонад, то ки нисбати фарзанди ман ҷафо накунад, балки ҷигарбанди маро парасторӣ хуб кунад». Малоика дар раҳму шафқати модар дар он лаҳзаҳоти ҳассос дар чашмаш об фаввора заду ба чашми модар чакиду модар бино гардид. Малоика бо чашми биногаштаи модар нигиристу гуфт: «Ин раҳму шафқатро то ин ҳад надида будам. Ин аз бузургии модар дар чунин лаҳзаи ногувор, ки аз ҷониби фарзанд ронда шуд, барои фарзанду ҳамсари ӯ дуои бад накард, баръакс, то ҳол онҳоро дӯст дору дар ҳаққи онҳо дуои хайр мекунад». Пас мо бояд лаҳза ба лаҳза ба қадри ин олиҳаи дилсӯзу бекина бирасем. Шоир дар бобати модар якчанд мисраҳое мегӯяд: «Дар ҳаққи мо то дуои модар нашавад, дар зиндагӣ роҳи мо мунаввар нашавад. 100 сол агар хидмати модар бикунем, бар як шаба ранҷи ӯ баробар нашавад». Азизони ман. Бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, ба ҳурмати Худованд, албатта мо ҷавонон дар зиндагӣ бисёр нофаҳмиҳову хатогиҳои бисёр мекунем, лекин Аллоҳ таборака ва таоло вақте ки мо аз он модар, аз он падар, аз он беҳишти хонадон агар бахшиш пурсем, ҳам падару модар аз мо шод мегардад ва ҳам Аллоҳ таборака ва таоло аз мо ризо. Лекин ба васваси шайтон афтодаву ба ҳусни дурӯзаи занҳои маккору ҳиллагар афтода, модарони худро ранҷ надиҳем. Зеро шоири дигаре мегӯяд: як шаба ранҷе ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Он азобе ки модар 9 моҳ туро бардошта мекашад, он азобе ки модар вақте туро шурхор будиву хоб намерафтӣ, шабҳо хоб нарафта туро хоб мекунанд, инҳоро ба худ як дарс бигиру ба қадри модари олиқадри худ, ба қадри падари меҳрубони худ бирасу дасти дуои хайри онҳоро бигир. Зеро ризогии Аллоҳ таборака ва таоло бо ризогии падару модар аст. Вақте падару модар аз ту бо сабаби аниқу далел агар ризо набошанд, вой бар ҳоли фарзанд. Ба ҳурмати Худованд, эй хоҳар, эй бародар, эй инсоне ки мехоҳӣ бо ҳамсари худ шод зиндагӣ кунӣ, аз баҳри ин аз модари худ ҷудо гаштаӣ, астағфируллоҳ гӯй ва дасти дуои хайри модару модарро бигиру аз он падару модари меҳрубони худ бахшиш пурс. Барои хурсандии ҳамсари худ падару модарро аз хона марон, падару модарро озор надиҳ, падару модарро дар кунҷи ҳавлии худ ҷой макун. Баръакс, дар он хонае ки ту нишастӣ, дар пешгоҳи он, дар болои он ҷонҳоро баланд гузор. Зеро дар чандин сабтҳо гуфта будем, боз ҳам мегӯем: Худованд муқаррар гардонед, то ба ғайр аз Аллоҳ ҳеҷ касро саҷда макун ва иззату эҳтироми падару модарро дар ҷояш гузор. Ва яке аз онҳо ё ҳарду дар ҳолати пирӣ бемор шаванд, ба онҳо уф магӯй, баръакс, ба онҳо меҳрубонӣ куну сухани нек бизан. Ва охиру даъвана алҳамдулиллаҳи роббил оламин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракат. Бо эҳтиром, дӯсту бародари шумо Умеди Раҳмат. Ва дар охир, бародарону хоҳарони аҳли исломи ман, албатта шояд ба ҳамаи шумоён ин мушоҳида гардида бошад, ки имрӯз дар ин сабт каме овози мо он қадар хуб нест. Банда имрӯз бо бемории шамолхӯрӣ гирифтор шудам. Иншоаллоҳ ки Парвардигор бо шифои худша медиҳад. Ва вақте ин қиссаро хондам, ба банда бисёр таъсир кард ва хостам новобаста аз он бемории худ ин қиссаи таъсирбахшро барои шумо пешкаш гардонем. Ва дар охир, албатта, барои он бародарону он шахсоне ки ҳикояҳои хубу пандомез доранд, дар охири навор рақамҳои сомонаи Вайберро барои шумоён мегузорем, то ин ки агар қиссаҳои хуби тарбиявӣ дошта бошанд, метавон роӣ кунем. Лекин бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, барои мо қиссаҳои ишқӣ ё ки қиссаҳои ишқиро аз мо талаб накунем, ба мо қиссаҳои ишқӣ роӣ накунем, чунки мо барои ин ҳеҷ вақти зиёдатӣ надорем. Аллоҳ таборака ва таоло ҳар яке мову шуморо барои рост ҳидоят кунаву хизмати падару модар карданро насиби рӯзӣ гардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.